از 25 ایون تا 15 ایول озмуни ҷумҳуриявии фосилавӣ таҳти унвони тозагӣ гарави саломатӣ баргузор гардид. салом бинандагони азиз, дар барномаи имрӯза мо номи ғолибони озмунро эълон менамоем ва озмунро ҷамъбаст мекунем. бояд қайд кард ки озмуни мазкур дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ва вазорати тандурустии кишвар баргузор гардид. мақсади асосии барпо намудани озмуни мазкур ин пеш аз ҳама самаранок истифода намудани вақти таътил, таҳкими мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ ва баланд бардоштани маърифати хонандагон вобаста ба бемориҳои гигиенӣ ва нишондиҳандаҳои санитарӣ мебошад. дар озмун кӯдакону наврасони аз синни 6 то 18 сола аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ имкони ширкат варзиданро доштанд ва бояд қайд кард ки озмуни мазкур аз рӯи 4 бахш расми беҳтарин, мактуби беҳтарин, таманниёти беҳтарин ва муроҷиати видеоӣ ва ё ин ки видеоролики беҳтарин сурат гирифт. вобаста ба таътили тобистонаи мактабачагон ва паҳн гардидани бемории ҳамагири COVID-19 озмуни мазкур фосилавӣ баргузор гардид ва тамоми кору маводҳои иштирокчиён тавассути почтаи электронӣ, имо ва вайбер қабул карда шуд. маҳз аз ҳамин сабаб дар барномаи имрӯзаи мо низ ғолибони озмун иштирок намекунанд, балки мо тавассути экран намунаи корҳои онҳоро тамошо мекунем ва номи ғолибонро эълон медорем. тӯҳфаҳоро бошад ба ғолибон намояндагони марказҳои таҳсилоти иловагӣ бурда мерасонанд. сухани ифтитоҳиро ба директори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии таҳсилоти иловагӣ умед сафарзода медиҳем. марҳамат. боиси хурсандӣ аст ки бори аввал аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи таътили тобистона, дар давраи пандемия, хеле ба ҳама маълум аст, COVID-19 озмуни фосилавии ҷумҳуриявӣ тозагӣ гарави саломатӣ дар якҷоягӣ бо вазорати тандурустӣ, телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ва маркази ҷумҳуриявии масоили таҳсилоти иловагӣ ва сарпарастон аз хазинаи созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии тоҷикистон дар як сатҳи баланд баргузор гардид ки ин ба мо дар бораи кору фаъолияти хонандагон дар давраи таътил бо хондани китобҳо, бо шинос шудан, бо эҳтиёт кардан дар гигиенаи шахсӣ, ба ҳамин мақсад ин озмун рӯи кор омад. имрӯз ҷамъбасти озмун ба тариқи телевизион фосилавӣ ғолибон эълон карда мешавад ва дар рӯзҳои наздик ба ғолибон ифтихорномаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ба ғолибон расонида мешавад. барои шаффофу хубтар ба роҳ мондани кору фаъолияти озмун аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ҳакамон аз кумитаи телевизион ва радио, аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, аз намояндагони созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии тоҷикистон ба тариқи фосилавӣ дар рафти ҷамъбасти озмун ширкат доштанд ва инчунин намояндагони донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф ва кормандони вазорати маориф ширкат доштанд ва дар ҷамъбасти озмун тибқи тартиби баргузории озмуни ҷумҳуриявии фосилавии тозагӣ гарави саломатӣ ғолибон аз рӯи 4 номинатсия муайян шуд. дар ҷамъ 27 ғолиб муайян шуд ва рӯзҳои наздик ба шаҳру нояҳо ба дасти хонандагон тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорнома дастрас мешавад. бояд қайд кард ки шарики озмун хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид яъне юнисеф мебошад ва дар барномаи имрӯзаи мо низ намоянда аз созмони милали муттаҳид, хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид ҳузур доранд ва мо суханро ба Шӯҳрат Шарифов медиҳем. марҳамат. ташаккури зиёд. мо хеле хурсанд ҳастем ки яке аз ҳамкорон шарикон дар рафти ин озмун гаштем ва миннатдории худро ба ҳамкорони худ аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати тандурустӣ, кумитаи
ТВ ва радиои Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем, ба телевизиони Баҳористон. Гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле мунтазам аз тарафи муҳтарам сарвари давлат қайд карда шудааст, ҷавонон ояндаи миллат мебошанд ва мо хурсанд ҳастем ки дар ин озмун фаъолона миқдори зиёди ҷавонон, наврасон иштирок намуданд. онҳо расмҳо, мактубҳои худ, видеороликҳои худро пешниҳод намуданд ва мо умедвор ҳастем ки дар раванди ин озмун ки оид ба тозагӣ, гарави саломатӣ ки яке аз намуди беҳтарини муҳофизатӣ аз сирояти коронавирус аст, онро омӯхтанд, онро ба дигарон, ба ҳамсолони худ нишон доданд. Мехостам ташаккури худро ба ҳамаи он наврасон, ҷавонон ҳам расонам ки фаъолона иштирок намуданд. Ташаккури зиёд. чуноне ки аллакай қайд кардем, озмуни мазкур аз рӯи 4 бахш барпо гардид ва яке аз он бахшҳое ки шумораи зиёди иштирокчиён дар он иштирок карданд, ин бахши расми беҳтарин мебошад. Ва барои эълон намудани ғолибони ин бахш мо суханро ба муовини аввали директори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии таҳсилоти иловагӣ Саид Ҳофиз Шаҳболов медиҳем. дар озмуни мазкур ки таҳти унвони тозагӣ, гарави саломатӣ аст гузаронида шудагӣ буд, дар маҷмӯъ 899 мавод пешниҳод карда шуд. аз инҳо танҳо дар бахши номинатсияи расм 469 адад расм пешниҳод гардид. ва қобили қайд аст ки он расм ва он мусаввараҳое ки аз ҷониби хонандагон пешниҳод карда шуданд, аз ҷониби комиссия, яъне дар ҳар як номинатсия комиссияи алоҳида ташкил карда шуд ва барои муайян кардани беҳтарин расм албатта меъёрҳои ба ҳар як номинатсия меъёрҳои худ муайян карда шуданд. ва пеш аз оне ки мо беҳтарин расмро муайян кунем, мо пеш аз ҳама ба мазмун, ба иҷодкорӣ, ба ягон навоварӣ ё ҳалли оригиналии техникии он диққати ҷиддӣ додем ва диққати асосӣ додем ва тавре санҷишҳо нишон доданд, хулосаҳо нишон доданд. дар натиҷа беҳтарини ин хонандагон ва беҳтарини мусаввараҳо аллакай аз ҷониби аъзои комиссия интихоб шуд ва инак ин ифтихорномаҳое ки аз ҷониби вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомзода аллакай омода шуданд ва дар рӯзҳои наздик дастраси ғолибон гардонида мешаванд. комиссияи номинатсияи беҳтарин расм ба чунин хулоса омад ки ҷои сеюм абдуллои нурулло, хонандаи синфи 7 литсеи рақами 1 шаҳри Леваканд барои гирифтани ҷои сеюм дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии тозагӣ, гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин расм бо ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешавад. имзо муҳри вазири маориф муҳтарам Имомзода. дуюм шахсе ки соҳиби ҷои сеюм гардид, ин Расулова Муаттара, хонандаи синфи 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 шаҳри Душанбе барои гирифтани ҷои сеюм дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии тозагӣ, гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин расм бо ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешавад. бо чунин ифтихорнома ва сазовор гардидани ҷои сеюм Азизов Али Муҳаммад, хонандаи синфи 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1 ноҳияи Ёвон сарфароз гардонида мешавад. ҷои дуюм дар бахши беҳтарин расм Тошева Мафтуна, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 27 ноҳияи Кӯшониён сарфароз гардонида мешавад. ва инчунин бо ҷои ифтихории ҷои дуюм Юнусова Фирӯза, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 48 ба номи Аҳмади Дониши ноҳияи Ашт бо ифтихорнома сарфароз гардонида мешавад. ва ниҳоят ғолибони ин бахш, шахсоне ки сазовори ҷои якум гардиданд, ин Муҳаммадҷони Фирдавс, хонандаи синфи 5 литсей барои хонандагони болаёқати шаҳри Хуҷанд. шахси дуюм Холмирзоева Мухлиса, хонандаи синфи 8 гимназияи рақами 1 ноҳияи Ашт. ғолибонро бори дигар аз номи шахсан худам ва аз номи маъмурияти Маркази ҷумҳуриявии муассисаи таҳсилоти иловагӣ табрику таҳният менамоям.
акнун биёед барои номбар намудани ғолибон дар бахши таманниёти беҳтарин суханро ба довари озмун Зарина Норова медиҳем. Ташаккури зиёд. Бояд қайд намуд ки воқеан озмуни мазкур хеле мубрам буд, чунки мусаллам аст ки имсол хонандагони Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз нақша ба таътил фаро гирифта шуданд ва албатта тамоми кормандони соҳаи маориф муаззафанд ки онҳоро ба ягон озмуне ба ягон коре ҷалб намоянд. дар ин озмун бояд қайд намуд ки махсусан қонуни масъулияти волидайн низ эҳсос гардид, чунки падару модарон низ дар навбати худ бисёр ҳаракат мекарданд то фарзандонашон фаъолона ширкат варданд. ҳамаи маводҳо ба тариқи интернет ирсол мешуд ва тамоми сину сол фаъолона иштирок намуд. пас аз ҷамъбасти бахши таманниёт мушоҳидаҳо таҳлилҳо нишон доданд ки қисми зиёди хонандагон, наврасон, иштирокчиён дар бораи вазъи ба вуҷуд омада, яъне ҳамин бемории ковид таманниёти худро ирсол менамуданд. яъне маълум мегардад ки вазъи ба миён омада ба рӯҳияи онҳо, ба психологияи хонандаи имрӯза бетаъсир намондааст. дар тамоми таманниёти худ онҳо зиёдтар ба риояи гигиенаи шахсӣ, тозагии муҳити зист, ҳамзамон таманниёт ба бобою бибиҳои худ, волидайн ва дӯстони худ менамуданд ки аз ҳамин беморӣ эҳтиёткор бошанд. яъне эҳсос мекарданд ки дастгири якдигар бошанд, дар бари якдигар бошанд. хуб, инчунин дар таманниёт хусусан қисмати аз 15 сола боло, яъне ҷавонони кишвар, ба аҳли табибон, кормандони тиб низ таманниёти зиёд навишта буданд. яъне онҳо изҳори сипос ба онҳо дар чунин давраи мудҳиш онҳо ҷони худро дареғ надошта беморонро табобат мекарданд, шифо мебахшиданд ва ҷиҳати баъзе аз духтурон ҳатто бо ному насаб изҳори сипоси худро навишта буданд. мо комилан хурсанд ҳастем ки насли навраси имрӯза бетараф нест. ҳозир бахши таманниётро ҷамъбаст намуда ному насаби ғолибонро эълон мекунем. Каримзода Фархунда, хонандаи синфи 9, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 шаҳри Душанбе барои гирифтани ҷойи сеюм дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии Тозагӣ гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин таманниёт бо ифтихорнома сарфароз дониста мешавад. Исоева Дилноза, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 7 шаҳри Кӯлоб барои гирифтани ҷойи сеюм дар озмуни мазкур бо ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз дониста шуд. Мадиева Шукрона, хонандаи синфи 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 шаҳри Кӯлоб барои гирифтани ҷойи сеюм бо ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравӣ сарфароз дониста шуд. Сулаймонова Фирӯза, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти умумии 90 шаҳри Душанбе барои ишғоли ҷойи дуюм дар озмуни мазкур бо ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравӣ сарфароз дониста шуд. Самадова Мадинахон, аъзои маҳфили адибони навраси маркази таҳсилоти иловагии шаҳри Бӯстон барои гирифтани ҷойи дуюм дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии Тозагӣ гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин таманниёт бо ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравӣ сарфароз дониста шуд. Шокирова Муҳиба, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 141 шаҳри Ҳисор барои гирифтани ҷойи якум дар озмуни мазкур бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз дониста шуд. Азизова Шифо, хонандаи синфи 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Ёвон барои гирифтани ҷойи якум дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии Тозагӣ гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин таманниёт бо ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравӣ сарфароз дониста шуд. бо ҳамин бахши таманниёт ба итмом расид. таманнои онро дорам ки наврасону ҷавонони кишвар ҳамеша чунин фаъол бошанд. ба озмуни фосилавии Тозагӣ гарави саломатӣ аз бахши таманниёти беҳтарин. чунин таманниётро Мадина Самадова аз шаҳри Бӯстон ирсол намудааст. табибон ҷисму ҷони одамизод, шод бош эй ишқи хушсавдои мо, эй табиби ҷумла иллатҳои мо. таври мардуми сарбаланди кишвар огоҳанд, имрӯз саросари дунёро вируси COVID-19 фаро гирифтааст. аз ҷумла дар Тоҷикистони азизи мо низ олудашавии одамон ба ин вабои аср ба қайд гирифта шуд. ҳукумати кишвар тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ намудааст ки зудтар халқи сарбаланду меҳанпараст, кӯҳанбунёд ва соҳибхиради тоҷик ин рӯзҳои сахтро паси сар намояд. чунон ки маълум аст, солимии ҷомеа яке аз ҳадафҳои стратегии кишварамон буда, ҳукумати ҷумҳурии
тоҷикистон барои баланд бардоштани сифат ва самараи хизматрасонии тиббӣ ҳамасола кӯшиш ба харҷ медиҳад. дар баробари ин заҳмати табибони ҳозиқ аз ҷониби ҳукумати кишвар қадрдонӣ карда мешавад. дар ин рӯзҳои мушкил беш аз пеш дастгирии маънавӣ ва равонии табибон ки воқеан фариштаҳои сафедпӯш ҳастанд, яке аз мақсадҳои аслии мардуми худшиносу миллатдӯст мебошад. ҳар як амали самаранок ва саршор аз меҳру муҳаббат ва самимият барои кулли табибон тавонбахшу нерӯофар мебошад, чунки табибон ҳам инсон ҳастанд ва наметавонанд аз гирӯддори рӯзгор ва иҷтимоиёт орӣ бошанд. барои мардуми тоҷик хилъати сафед ҳамеша нумуе аз шафқат ва меҳрубонӣ мебошад. итминони комил дорем ки кормандони соҳаи тиб ва беҳдоштӣ минбаъд низ дастовардҳои худро афзун намуда баҳри саломатии аҳли ҷомеа ва ояндаи неки насли имрӯзу фардо аз тамоми қудрати табобатӣ, ақлониву зеҳнӣ, маънавӣ ва инсонгароёнаи хеш босамар ва муфид истифода хоҳанд намуд. ин талош ва такопӯи ҳар яки шумо табибони муҳтарам метавонад муҳимтарин омили рушди солимии ҷомеаи инсонӣ ва камолоти насли солиму созандаи ҷомеа гардад. дар ин марҳилаи душвор ба кулли кормандони соҳа ки дар тан хилъати сафед доранду бо дили гарму дасти сабуку нияти пок барои саломатии миллат хидмат менамоянд, барору комёбӣ, нерӯю матонат ва ҷасорати созандаро мехоҳем. арзи меҳру ихлос ва самимияти худро бо мисраъҳои зерин анҷом бахшида ба кулли табибони тоҷикистони соҳибистиқлол саломатию рӯҳбаланд буданро таманно дорем. табибон ҷисму ҷони одамият, ба дилҳошон ҳамеша меҳру шафқат, ҳаме бошанд бас осуда хотир, агар бошанд одамҳо саломат. ба озмуни фосилавии тозагӣ гарави саломатӣ аз бахши таманниёти беҳтарин Муҳиба Шокирова 10 сола аз шаҳри Ҳисор чунин таманниёт ирсол намудааст. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои умдатарини ҳар ҷомеа ба шумор меравад, зеро ҳифзи тандурустии мардум калиди пешрафти ҷомеа аст. аз ин рӯ месазад гуфт ки кормандони соҳаи тандурустӣ кори шарафманду бо ифтихореро анҷом медиҳанд. воқеан ин пеша аз кас матонату масъулият ва боварӣ талаб менамояд. муҳаббат ба касби табибӣ бошад, муҳаббат ба инсоният аст ва боиси ифтихор низ мебошад. пеш аз ҳама ба беморон одоби шахсияти табиб зуд ба назар мерасад. табибон аз сару либос, гуфтору рафтор, кирдору пиндор ва муносибат фарқкунанда мебошанд. ба табибон лозим аст ки ба он беморони муроҷиаткунанда камоли ҳусни хулқ, муҳаббат ва шафқатро бедариғ харҷ намоянд. онҳоро ба мисли бародарон, хоҳарон ва фарзандони худ донанд. яке аз бахшҳои дигари озмун ки дар он кӯдакону наврасони ҷумҳурӣ аз тамоми гирду атрофи кишвар фаъолона иштирок карданд, ин бахши муроҷиати видеоӣ ва ё ин ки видеоролики беҳтарин мебошад. биёед барои эълон намудани ғолибони бахши мазкур суханро ба довари озмун Умед Шарифзод медиҳем. бахши видеоролик ё муроҷиати видеоӣ яке аз бахшҳои ҷолиби озмун буд. ҳарчанд ин бахшро хонандагон тавассути почтаи электронӣ вайбер ва имо равон карданд, вале ба ҳар сурат дар тамоми корҳо эҷодкорӣ ҳис мешуд. таври дуруст гуфтан аслан муроҷиатҳо вобаста буданд ба риояи тозагӣ, гигиенаи шахсӣ ва ҳамзамон эҳтиёт кардан аз пандемияи коронавирус буд. қариб 80 кор ба ҳамин бахш ворид шуд. доварон дар ду давр корҳоро тамошо карданд. даври аввал даври интихоби беҳтарин видеоролик буд ва даври дуюм даври аллакай муайян кардани ғолибон. бояд гуфт ки дар баъзе корҳо ҳамкории ҳам волидон ва ҳам омӯзгорон ҳис мешуд ки ин хеле хуб аст. яъне ин нишон медиҳад ки нисбат ба фарзанди худ, нисбат ба шогирди худ бетараф нестанд. баъзе корҳо воқеан танзими хуб дошт. воқеан танзими хуб дошт аз нигоҳи касбият ва баъзе муроҷиатҳои хуб ҳам буданд. вобаста ба оне ки мазмуну моҳияти корҳо чӣ гуна буд, вобаста ба он ки сифати корҳо чӣ гуна буд, вобаста ба он ки танзими корҳо чӣ гуна буд, 7 нафар ғолибон муайян шуданд. ба ҷои сеюм дар бахши видеоролик сарфароз гардонда шуд Бобохоҷаева Комила, хонандаи синфи сеюм аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Конибодом. албатта мо ҳозир кори маҳсули кори Комиларо мо албатта нишон медиҳем ва воқеан бинандагон ҳис мекунанд ки дар ҳақиқат
арзанда аст барои гирифтани ҷои сеюм. ба комила ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон ҷузвдон тӯҳфа карда мешавад. ба ҳамин мазмун барои ҷои сеюм, барои ишғоли ҷои сеюм сазовор дониста мешавад Дурдона Абдураҳмонова, хонандаи синфи 5 аз мактаби рақами 4 шаҳри Хуҷанд. айни замон албатта мо муроҷиати видеои Дурдонаро низ ба бинандагон пешниҳод мекунем ва шумо аллакай бархурдор мешавед ки чӣ гуна муроҷиат дошт. ба ҳамин мазмун Сулаймонова Фирӯза, хонандаи синфи 9 аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 шаҳри Душанбе барои ҷои сеюм. барои ҷои дуюм бошад 2 нафар пешниҳод шуданд дар бахши видеоролики беҳтарин. инҳо Зоир Насруллоев, хонандаи синфи 9 аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Норак ва ҳамзамон дар ин бахш ба ҷои дуюм боз сазовор дониста мешавад Маҳинахон Қаюмова, хонандаи синфи 7 аз гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд. ба ин ғолибон низ ифтихорномаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон тӯҳфаи махсус анамин гуна як дастгоҳи зарядмонӣ, ин дастгоҳи универсалӣ аст, тӯҳфа пешниҳод карда мешавад. дар ин бахш, яъне дар бахши видеоролики беҳтарин 2 кор ба ҷои аввал пешниҳод карда шуд. аъзои маҳфили рассомони маркази таҳсилоти иловагии шаҳри Хуҷанд Амирҷон Сангинов бо муроҷиати худ ва ин як танзими хубе ҳам дошт, ба ҷои аввал сазовор дониста мешавад. Ба ҳамзамон як кори дастҷамъӣ буд, воқеан кори хеле хуб буд ки бинандагони мо низ хуб қабул карданд. кори як гурӯҳ хонандагони синфи 3 аз гимназияи рақами 1 шаҳри Бӯстон буд. бояд гуфт ки ин кори коллективии онҳо буд, яъне ҳам муаллима дар ин кор ширкат варзид, ҳам қариб аксари хонандагон ва чӣ будани анамин пандемияро фаҳмондан ва ҳатто ба ҳамсояҳо чӣ гуна риоя кардани қоидаҳои гигиенаи шахсиро фаҳмондан ва беҳтарин видеоролик буд. вале ин видеоролик аз номи Ясмина Мавлонова, аз номи яке аз хонандагони ҳамин синф омадааст, хонандаи синфи 3 гимназияи рақами 1 шаҳри Бӯстон. ва ман фикр мекунам ки ин тӯҳфаи дастҷамъӣ мешавад ба кулли нафароне ки ба ҳамин видеоролик сару кор гирифтанд, онро сохтанд ва пешниҳод карданд. ва ин видеоролик ҳам бо забони русӣ буд ва ҳам бо забони тоҷикӣ. хеле хуб аст ки барои ҷои якум тӯҳфа интихоб кардан тӯҳфа планшет аст. ба тамоми нафароне ки ба зинаи якум шараф шудан дар ҳама бахшҳо аз ҷумла дар видеоролик нест, ҳамин гуна планшет ки дар он аллакай ҳамаи китобҳои даркорӣ бо дастгирии кормандони муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дода шудааст. дар ин планшетҳо тавре мебинед тамоми барномаҳо бо забони тоҷикӣ аст ва ҳамзамон китобҳо аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии назди вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дода шуданд ва ин як тӯҳфаи хубе аст барои тамоми нафароне ки ҳам дар бахши видеоролик ва ҳам дар дигар бахшҳо ҷои аввалро гирифтанд ва мо ҳамаи ғолибони ин бахшро низ табрик мегӯем. бозӣ кунем, раст башем, китоб хонем ва аз тозагӣ бохабар бошем. دانش بیشتر آموزیم تا که پیشی صف باشه. زود داستان رو شوید هیچگاه بیمار نشوید. خوراک رو در خانه خورید، نه در کوچه و نه در دیگر جای ها. چشم و دهان دست رو حمایت کنید، هم به عینک و هم به نقاب. برای بهترین خود نرویم پیش دوستان. بهوده یا بهوده چه برای تو از دیگران سرایت نیابیم. در وقتهای بخاری از همدیگر دور باشیم، فاصله بی خطر را دائم پیشه نماییم. چی؟ اطلاع برای کوچه زدیم تا میکروب نشود پاک. روکی سلامت روشن بگو همه روزن. ریایه تازگی غم نیست ای عزیزان، کنید همه را خومند باشد داری سلامت. السلام افزایه‌ها قرارگی‌تر و نصیحت‌ها استفاده برید. التماس این شخصی را ریایه نمایید که سلام نشوید.
алейкум. Ман Қаюм ва Маҳинахон хонандаи синфи ҳафтуми Ди гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд ҳастам. Имрӯзҳо миллати моро вабои даҳшатноке фаро гирифтааст. Ин вабо на танҳо бар сари мо тоҷикистониён, балки тамоми кураи заминро паҳн кард, ки ин беморӣ COVID-19 мебошад. ин беморӣ ҳамаро ба ташвишу изтироб, парешон, хотиру ошуфта ҳол гардонид. мехоҳам дар ин рӯзҳои ҳассос таманниёти худро ба тамоми табибони ҳозиқу содиқи ватан иброз намоям. табибон воқифи дарди ниҳонанд. табибон қуввату дармони ҷонанд. имрӯзҳо пизишкони тоҷик барои саломатии беморон шабу рӯз заҳмат мекашанд. шумоён барои сабук кардани дарде, наҷоти умри беморе заҳмат мекашед. ҳеҷ гоҳ dastoни дард парваратон дарде набинад. аз чашмонатон ашке нарезад. суханҳои самимии давобахшатон қалбу рӯҳи чандин беморонро даво бахшад. чандин моҳҳост ки шумоён хотир парешон, шабҳои бехобӣ кашида канори беморон зидди ин вируси ноаён мубориза мебаред. месазад ки шумоёнро қаҳрамонони халқ, фариштагони сафид пӯш бигӯем, зеро маҳз бо шарофати дастони сеҳрнокатон, суханҳои давобахшатон садҳо мардуми тоҷик сиҳат ёфтанд. биёед ҳамсолони азиз даст бар дуо бардорем, то ки табибонро худованд дар паноҳаш нигаҳ дорад, тансиҳату сарбаланд ба хонаҳояшон баргарданд. ташаккури бепоён ба хизматҳои шумо, шифокорони азиз. سلام، نام من امیر جان. من 7 سالم. من در شهر خوجند زندگی میکنم. همه میداند که تمام جهان با ویروسی نوی کووید-19 مبارزه برده ایستاده است. برای این ویروس ایجاد شدن یکچند قاعده های رعایت کنید. حرکت کرده در خانه شینتان رفت کشیدن ممکن. با بازچام باز کردن ممکن. تلویز تماشا کردن ممکن. پیش از کوچه براندن البته ماسک پوشیدن. وقتی در کوچه بودم مسافه 2 متر را رعایت میکنم. اگر از دور شناسی خود را بینیم از دور سلام میگوییم. من حاضر در کوچه چشم روی گوشت رستن ممکن نه. با به چیزهای کوچنگی ها رستن ممکن نه. بعد از کوچه آمدن دستمال 20 ثانیه صابون پیدا میشویم. دستم تازه شد. چیزایی از مغازه خریدگیه اول چirkin بوده که شنده انتیسeptik kadanda دستها رو تست. بسیار در meyveli sabzavot خورید. همین قاعده های رعایت کنید و سلامت باشید. Здравствуйте, дети! А в ответ тишина. В классе никого нету. Ой, как же скучно без детей. Но мы на самоизоляции. Интересно, чем же они заняты дома? Рисуем, играем, о чистоте не забываем. Мойте руки вы почаще, не болейте никогда. Кушать нужно только дома, а на улице нельзя. Глаза, рот, руки защищаем, очки и маску надеваем. Для безопасности своей не навещаем мы друзей. На расстоянии друг от друга ходить нам в обществе нетрудно. Чтоб вирус нам не подхватить, потом других не заразить. Всем чихать надо салфетку, чтобы микроб не разносить. Соблюдайте гигиену, чтоб все
Здравствуйте, меня зовут Бабахаджаева Камила. Я учусь в 3 классе общей образовательной школе номер 2 города Канибадан. Хочу сказать вам большое спасибо и низкий вам поклон. Герои нашего времени, доктора, спасибо вам за честность, за искренность, за помогание, за покой, отзывчивость, за доброту, доброе сердце, за профессиональную работу. Всегда можете помочь и поддержать в любую минуту и секунду. Благодарю вас за то, что вы у нас есть. Здравствуйте, дорогие друзья! Все знают, какое сейчас тяжелое время. Соблюдайте гигиену ради своего здоровья и здоровья близких. Почаще мойте руки, пользуйтесь антисептиком. Носите маски в общих публичных местах. Желаю вам здоровья и всего наилучшего. Гигиена – лишь совокупность мероприятий по сохранению, укреплению здоровья человека путем соблюдения гигиенического режима в личной жизни и деятельности. Основа гигиены – быта соблюдения и поддерживания в квартире чистоты и порядка. Комнаты не стоит загромождать мебелью. Это затрудняет уборку и способствует скоплению пыли. Для поддержания чистоты нужно ежедневно вытирать пыль, подметать пол влажной щеткой. Регулярно по мере загрязнения мыть окна. Мягкую мебель и ковры лучше чистить пылесосом, чтобы воздух был чистым. Помещение необходимо проветривать, открывать форточку на 30 минут, не менее 3 раз в день. Утром, во время уборки и перед сном. ба берун баромадан мо бояд аз дастпӯшакҳои тиббӣ истифода барем. дар баробари ин мо бояд аз ниқоби тиббӣ низ истифода барем. мо бояд бо ниқоби тиббӣ даҳон ва бинии худро пӯшонем. баъд аз пӯшидани ниқоби тиббӣ мо бояд мутмаин бошем ки ниқоб даҳон ва бинии моро хуб муҳофизат менамояд ва зуд дастони худро бо маводи антисептикии тиббӣ пок намоем. ҳамватанони азиз, ҳангоми аз кӯча ба хона омадан мо бояд ниқобҳои тиббии худро аз гӯшаҳояш дошта барорем ва ба қуттии партови сарпӯшдор партоем. дар баробари ин дастпӯшакҳои худро аз гӯшааш дошта барорем ва ба қуттии сарпӯшдор партоем. тозагӣ гарави саломатист. зери ин истилоҳ мафҳумҳои покӣ, муҳити тоза ва ифлосиҳо, покии обу дигар сарватҳо, покии ашёи рӯзгор, манзили истиқоматӣ, кӯдакони ноболиғу сарулибос ва кулли мавҷудоти олами ҳастӣ дониста мешавад. ба инсон вобастагӣ дорад. ҳамаи инсонҳо, чӣ марду чӣ зан, чӣ кӯдакону чӣ болиғ вазифа доранд, тозагиро ҳамчун воқеияти аввалиндараҷа, қарзи асосии инсонияшон шумурда, ҷомеа, маҳал, оилаи хешро ҳамеша тозаву озода нигаҳдор бошанд.
солимӣ ганҷи бебаҳост. ҳамин аст ки аҳли башар пайваста солимии хешро дар мадди аввал гузошта баҳри доим солим будан талош менамоянд. зеро асоси муваффақиятҳои инсон дар ҳаёт пеш аз ҳама аз саломатӣ вобаста аст. чун инсон саломат аст, баъдан ҷиҳати дар амал татбиқ сохтани ҳадафҳои муайянаш дар зиндагӣ азм месозад. мутахассисони соҳаи тиб сарчашмаи аксарияти бемориҳоро дар риоя накардани гигиенаи шахсӣ меҳисобанд ва таъкид менамоянд, ки дар ҳаёти ҳаррӯза бояд талаботи гигиениро иҷро намуд. акнун барои ҷамъбасти бахши мактуби беҳтарин мо суханро ба шӯҳрат шарипов медиҳем. дар озмуни ҷумҳуриявии фосилавии тозагӣ гарави саломатӣ дар бахши беҳтарин мактуб бо ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон 6 нафар ки ҷойҳои сеюм, дуюм ва якумро ишғол намуданд сазовор гардонида мешаванд. дар ҷойи сеюм ин абдулназаров аловуддин, хонандаи синфи нуюми мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри хорух сарфароз гардида шудааст. дар ҷойи сеюм холиқова зулола, хонандаи синфи чоруми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳри Бӯстон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардида шудааст. дар ҷойи дуюм Боиматова Бебаҳо, хонандаи синфи ҳафтуми литсеи инноватсионии шаҳри Кӯлоб бо ифтихорнома ва тӯҳфа сарфароз гардида шудааст. дар ҷойи дуюм Ҳасанов Азимхон, хонандаи синфи ҳаштуми мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Бӯстон бо ифтихорнома сарфароз гардида шудааст. 2 нафар ки ғолибон ва сазовори ҷойи якуми ин озмун гардиданд, Дилнозаи Нурулло, хонандаи синфи 11 литсеи тамоюли техникӣ ба номи Афлотуни ноҳияи Данғара бо ифтихорнома сарфароз гардидааст. ва дар ҷойи якум Сайфуллозода Муҳаммадалӣ, хонандаи синфи сеи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 шаҳри Душанбе бо ифтихорнома сазовор гардидааст. ташаккури зиёд ва умедворем, ки ғолибони ин озмун дар оянда ҳам ин фаъол мебошанд. ба озмуни фосилавии тозагии гарави саломатӣ аз бахши мактуби беҳтарин Умарҷон Ҳабибов 12 сола аз шаҳри Кӯлоб чунин мактуб ирсол намудааст. Ассалому алайкум дӯсти азизам баҳодур. шумо аз ман калон ҳам бошед, ман шуморо дӯсти наздики худам мешуморам. барои ҳамин тасмим гирифтам, ки аз ин фурсати муносиб истифода бурда мехостам бигӯям, ки аз сабаби ин бемории сироятӣ, яъне коронавирус, ба таътили тобистона хеле барвақт баромадем ва шуморо хеле дер боз надидаам. шунидам, ки ҳуҷҷатҳоятонро ба маркази миллии тестӣ супоридаед ва ба имтиҳонҳо тайёрӣ дида истодаед. ман боварӣ комил дорам, ки шумо имтиҳонҳоро бо муваффақият месупоред ва бо сари баланд ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дохил мешавед. дар ин рӯзҳои душвор мо бояд дастгири ҳамдигар бошем ва асосан гигиенаи шахсиам онро ҳатман риоя кунем. ва ман аҳсан ба табибон мегӯям, ки аз ҳифзи ҷонашон натарсида баҳри саломатии мо кӯшиши бисёр ба харҷ медиҳанд. бигзор шумо ҳам дар сафи чунин табибон ҳамроҳ шуда софдилона ба ватан ва мардуми худ хизмат намоед. ба озмуни фосилавии тозагии гарави саломатӣ аз бахши мактуби беҳтарин Дилнозаи Нурулло 17 сола аз ноҳияи Данғара чунин мактуб ирсол намудааст. дугонаи азизи ман Зумрадбӣ, саломи самимии худамро ба ту аз ноҳияи Данғара тавассути ин нома мефиристам. саломатиро ганҷи ноёб мегӯянд, ки дуруст аст. саломатии ҳар як инсон дар дасти уст, ки он аз риояи талаботи тозагию беҳдоштӣ вобаста мебошад. дар навбати аввал бояд, ки тавсияҳои табибон оиди тозагии дастон, фосилагирӣ ҳангоми суҳбат, дар хона мондан ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ шарт ва зарур аст. аллакай марҳилаҳои вазнини бемориҳои сироятӣ паси сар шудаанд ва бояд минбаъд низ талаботҳои заруриро барои ҳифзи саломатии худ ва дигарон риоя намоем.
дар давраи таътили имсола ба корҳои хоҷагӣ ёрӣ медиҳам. Инчунин китобҳои бадеиро мутолиа карда шеърҳо эҷод мекунам. дугонаи шумо Дилноза. ба озмуни фосилавии тозагӣ гарави саломатӣ аз бахши мактуби беҳтарин Алоуддин Абдуназаров 15 сола аз шаҳри Хоруғ чунин мактуб ирсол намудааст. аввалан саломи худро ба тамоми ҳамсолони ҷаҳон мерасонам. Ба ҳамаи шумо маълум аст ки дар ҷаҳон бемории сироятии коронавирус пандемия аст. мо барои пешгирии ин беморӣ бояд тамоми чораҳои заруриро андешида ба тозагии гирду атроф, тозагии хона ва тозагии кӯчаву хиёбон диққати ҷиддӣ диҳем. аз ин лиҳоз биёед нисбат ба тозагии муҳити зистамон бо эҳтиёт бошем ва онро тозаю озода ба насли оянда боқӣ гузорем. инсоният дар давраи фаъолияти худ муҳити зисти худро на танҳо истифода, балки ифлос ва хароб мекунад ки оқибати он ба худи беморшавии инсон меоварад. дар мисоли ин гуна таъсирот ифлосшавии обҳо ва дарёҳо мисол шуда метавонад. ба озмуни фосилавии тозагии гарави саломатӣ аз бахши мактуби беҳтарин Бебаҳо Бойматова 13 сола аз шаҳри Кӯлоб чунин мактуб ирсол намудааст. ассалому алайкум модари меҳрубону азизи дилу ҷони ман. алҳол қаламро ба дастам гирифта ба шумо номае менависам ки дер боз мехостам бароятон ирсол намоям, вале бо вуҷуди як қатор мушкилиҳо натавонистам ки инро анҷом диҳам. дар сарсухани мактубам пеш аз ҳама ба шумо модарҷон мехостам ки гӯям хело ёдат кардаам ва ҳатто шабҳо шуморо хоб дида очаҷон гуфта аз хоб бедор мешавам. ҳар куҷое ки бошам шумо дар қалбу рӯҳу ҷисму ҷони манед модарҷон. тамоми ғолибони озмун аз рӯи 4 бахш аллакай эълон гардиданд. акнун биёед бори дигар ёдовар мешавем ки ин ғолибон яъне ғолибони ҷойҳои сеюм, дуюм ва якум бо кадом тӯҳфаҳо сарфароз мегарданд? марҳамат. ташаккури зиёд. як чизро бояд қайд кунам ки боиси хурсандӣ аст ки озмуни номбурда бори аввалам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида бошад ҳам бисёр дар як сатҳи хуб, дар як сатҳи бо маврид ки ба ҳама маълум буд, хонандагон дар давраи таътили тобистона бо нигоҳдошти тозагӣ ва нигоҳдошти фосилаи иҷтимоӣ ин озмунро ба мо пешниҳод карданд ва мо аз корҳои пешниҳодкардаи хонандагон аллакай пай бурдем ки вобаста ба бартарияти нигоҳдошти саломатӣ ва пешгирии касалиҳои сироятӣ як чизи ба мо хубу назаррас пешниҳод карданд ва чӣ хеле ки шумо хабар доред ҳамарӯза бо тариқи телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ҳамарӯза ғолибону корҳои беҳтарин ба навбат дар як рӯз такрор ба такрор меравад. мо изҳори сипос мегӯем ба кормандони телевизиони Баҳористон ки бо мо ҳамроҳ буданд ва инчунин ба сарпарастон ки барои хубтару беҳтар ва барои як тӯҳфаи хотиравӣ ба дастраси хонандагон ба мо кӯмак карданд ва мо ҳам изҳори миннатдорӣ мегӯем ва инчунин аз намояндагон аъзои ҳакамон ки бисёр ташаккури дар як вақти муайян ва бинобар сабаби нигоҳ доштани фосила вақти худро дариғ надошта омада бо мо ҳамкорӣ карданд дар ду давр ва кори хонандагонро рӯи кор оварданд. мо изҳори миннатдорӣ мегӯем аз номи худ ва аз номи мушовараи вазорати маориф ки ба мо кори хонандагонро дар як сатҳи хуб пешкаши хонандагон карданд ва ногуфта намонад ки аз рӯи 4 номинатсия хонандагон сазовори 27 ҷойи ифтихорӣ гардиданд ки ин 11 ҷой ба вилояти Суғд тааллуқ дорад ва 9 ҷой ба вилояти Хатлон, 5 ҷойи ифтихорӣ ба шаҳри Душанбе, ба вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва 1 ҷой ба шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ рост меояд. намояндагони шӯъбаҳои маориф ё марказҳои таҳсилоти иловагӣ метавонанд
тӯҳфаҳои ифтихорномаи шогирдони худро омада аз маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ назди вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас карда бурда дар рӯзи дониш аст бо коллективи омӯзгорон тақдими хонандагон кунад ва ногуфта намонад ки сазовори ҷойҳои сеюм бо ҷуздон ва шириниҳо сарфароз гардонида мешавад. ҷойҳои сеюм. ҷойҳои дуюм бошад бо қувва барқдиҳанда мегӯяд ки зарядни устройства қадрдонӣ карда мешавад ки ин ҳам универсалӣ аст ва метавонанд бо тамоми хоҷагии худ истифода баранд ва сазовори ҷойҳои якум ки аз ҷониби сарпарастон вазорати маориф пешкаши хонандагони мо шудааст ки дар даруни ин китоб мегӯем планшет мегӯем тамоми китобҳои дарсӣ аз синфи 1 то 11 ва китобҳои бадие ки тариқи электронӣ шудааст аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барои хубтару беҳтар такмил додани дониши хонандагон тақдим карда мешавад ва ба ҳамаи шумо ин тӯҳфаҳои хотиравиро табрик гуфта ва бовар дорам ки дар оянда боз мо 2 озмуни дигар ба нақша дорем. Ин озмуни якум бахшида ба 5500 солагии саразми бостонӣ аст. Хонандагон метавонанд ширкат варзанд. Ин ҳам ба тариқи фосилавӣ даври якум ва даври дуюм бошад дар худи шаҳри саразми бостонӣ шаҳри Панҷакент ғолибон аз рӯи корҳои иҷрошуда бартарияти холҳо метавонанд дар худи шаҳри Саразм ширкат варзанд ва ҳамарӯза аз ҷониби кормандони телевизиони Баҳористон ҳамарӯза роликҳо пахш шуда истодааст. Метавонед бо маълумотҳои иловагӣ дар саҳифаи маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ, газетаи омӯзгор ва саҳифаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми маълумотҳо ҳаст. Аз рӯи номгӯи иншо ва номгӯҳои мавзӯъҳои реферат барои ғолибон пешниҳод шудааст. Метавонанд кори худро то 20 август ба мо пешниҳод кунанд ва дуюм озмуне ки мо гуфтем ин бахшида ба 700 солагӣ камоли хуҷандӣ аст. ин ҳам дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои наздик рӯи кор меояд ва пешкаши тамоми хонандагони кишвар мегардад. чуноне ки аллакай қайд карда шуд, озмуни ҷумҳуриявии Тозагӣ гарави саломатӣ ин нахустин озмуни фосилавӣ дар ҷумҳурӣ ба шумор мерафт, вале охирин озмун нест, балки аллакай дигар озмунҳо. Озмуни навбатӣ вобаста ба 5500 солагии саразми бостонӣ аллакай эълон гардид ва дар оянда низ вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ва дигар сарпарастон чунин озмунҳоро пешкаши хонандагон мегардонанд. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯза. То барномаҳои оянда сарбаланд бошед.